ба ҳама салом дӯстон. Айни ҳол ҳама хабари яке аз маҷаллаҳои испаниро муҳокима карда истоданд. Он хабар дар бораи пушаймон шудани Роналдо аз омаданаш ба Ювентус аст ва гӯё Криштиано фаҳмид, ки дараҷаи Реал ва чемпионати Испания аз дараҷаи Ювентус ва Серия А Италия баланд аст ва агар ӯ дар Реал боқӣ мемонд, пас ҳатман ду бори дигар тӯби тиллоӣ ба даст меовард. Ва баъз ҳамин суханҳо сабаби он гаштанд, ки мо имрӯз ба шумо видеои шавқовареро омода сохтем. Дар ин видео фикру ақидаи бозингарони Ювентусро дар бораи Роналдо гӯш мекунем ва муқоиса мекунем, ки вақте Роналдо дар Реал буд, бозингарони турини дар бораи ӯ чӣ фикр доштанд ва акнун вақте ки ӯ дар Ювентус ҳамдастаи онҳо шуд, дар борааш чӣ фикр доранд. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам, ки сарпарасти видеои мо 1x мебошад. Агар ту бародар футболро хуб фаҳмӣ ва хоҳӣ аз хона набаромада пул кор кунӣ, то ҳатман ба ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди TouchFoot соҳиби 6500 рубл шав. Имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. солҳои охир мухлисон аз ҳимоятгарон хело бисёр чиз талаб карда истодаанд, аммо ҳар футболбоз бояд дар майдон нақши худро донад. Таҷриба ба шумо кӯмак мекунад, ки лаҳзаҳои алоҳидаро дар майдон хуб омӯзед ва камтар ба хатогӣ роҳ диҳед. Омӯхтани рақиби худ хело муҳим аст, хоҳ футболбози алоҳидаро ва хоҳ тамоми дастаро. Чӣ хел Роналдоро дар майдон боз дорем? бояд ба ӯ зиёд фишор биёрӣ ва аз назар дур накунӣ ва ҳамчунин нагзорӣ, ки ӯ ба пои росташ зарба занад. Чӣ хел Мессиро дар майдон боз дорӣ? Ба ту танҳо дуо кӯмак мекунад. Роналдо дар майдон фарқкунанда аст. Ту мушоҳида мекунӣ ва мефаҳмӣ, ки ӯ аз дигар футболбозон фарқ мекунад. Ман фахр мекунам, ки ҳамдастаи ӯ ҳастам. Ҳатто ба синну соли худ нигоҳ накарда, ӯ мехоҳад ҳарчи зиёдтар ҷоиза ба даст орад. Ман ҳеҷ гоҳ Криштианои аз худаш розиро надидам. ҳар рӯз ӯ назди худ ҳадафҳои нав мегузорад ва кӯшиш мекунад онҳоро иҷро кунад. Бешубҳа ӯ беҳтарин футболбоз дар таърих аст. бояд гуфт, ки дар Италия дастаҳо хело хуб ҳимоя мекунанд ва ҳамчунин ба тактика диққати ҷиддӣ дода мешавад. Дастаҳои камқувват мисли дастаҳои испанӣ ваҳшиёна бозӣ наметавонанд. Рости Атлетико ин муносибатро нисбати футбол дигар кард. Месси ва Криштиано Роналдо наметавонанд мисли чемпионати Испания дар Италия бисёр гол зананд. Онҳо дар Италия аз рӯи шумораи голҳо ба Игуаин баробар шаванд, аммо мисле ки ҳозир дар Испания бисёр гол мезананд, дар ин ҷо он қадар задан наметавонанд. ҳамроҳ бо Месси ва Роналдо бозӣ кардан ин хело хуб аст ва бад нест. Ман метавонам ҳар рӯз аз онҳо як чизи нав омӯзам, ки бо беҳтаринҳо кор кардан намехоҳад. Мо дар бораи ду беҳтарин бозингар гап зада истодаем, ки онҳо аз дигарон дида як ё ду қадам пештар ҳастанд, ҳам дар футбол ва ҳам дар фикрронӣ. Дар як дараҷа боқӣ мондан ва ҳар сезон 50-тоги гол задан кори осон нест. Ман бо Криштиано муносибати хело хуб дорам. Мо бо ҳам бисёр гап мезанем. Мо дар бораи Ювентус, дастаҳои мунтахаб ва инчунин оиди мавзӯе, ки ба футбол дахл надоранд, гап мезанем. Бо Месси низ чунин аст. Муносибати мо беҳтар шуд. Дар даста шумо ҳар рӯз якдигарро мебинед, аммо дар мунтахаб ҳолат тамоман дигар аст. Роналдо аз ҳама беҳтар аст? Не, ин ҳамон оддитарин Роналдо аст. Месси ва ӯро аз рӯи бозӣ сол аз сол бо Марадона ва Пеле муқоиса кардан мумкин аст. Имрӯз мо якчанд хатогӣ кардем, аммо чунин ҳол мешавад вақте ту зидди ҳарифи боқувват бозӣ мекунӣ. Мо роҳафтода шудем, зеро мумкин ба даври навбатӣ роҳ наёбем. Хело аламовар аст, аммо ҳолатҳое мешаванд, ки бояд ба пурқувват будани ҳариф иқрор шавӣ. Пас аз он голи зебо дар Лигаи Чемпионҳо, ки Роналдо дар состави Реал ба дарвозаи мо зада буд, ман аз ӯ пурсидам, ки ӯ чанд сола аст. Ӯ ба ман нигоҳ карда ва гуфт: "Ман 33 сола ҳастам, бад не ҳа?" Ва ман фикр кардам, ба ин аблаҳ нигоҳ кунед. Хайр чӣ, агар рақибатро шикаст дода натавонӣ, ба ӯ одат кун. Бояд гуфт, ки Роналдо одами хуб аст. Мо бо ҳамдигар оиди мавзӯи гуногун бисёр суҳбат мекунем ва ҳамроҳ ба бозиҳо омода мешавем. ӯ ҳамеша бо ҳамдастагон якҷоя амал мекунад. ӯ барои ман тӯҳфаи хуб шуд. тӯҳфа барои он, ки ӯ на танҳо футболбози нотакрор, ҳамчун хело одами форам аст. агар ту нагӯӣ, ки Роналдо беҳтарин аст, пас ту дӯсти ӯ нестӣ. ӯ дар ҳақиқат чунин фикр мекунад, аммо ӯро аз ҳад зиёд баҳо медиҳанд. Ман бо Месси низ бозӣ кардам, онҳо бо ҳамдигар монанд нестанд. мо бо Роналдо аллакай якҷоя бозӣ кардем вақте дар Реал ҳунарнамоӣ мекардем. Аз байн чанд сол гузашт ва ман дар рӯ ба рӯи худ тамоман футболбози дигарро дидам, ки ӯ аллакай оилаи худро дорад. Ба ман дар бари ӯ бозӣ кардан маъқул буд ва ман хурсандам, ки мо боз дар як даста ҳастем. ва бо ҳамин тамом дӯстон, ба шумо Роналдо кай маъқул буд? Вақте дар Реал бозӣ мекард ё ҳоло вақте дар Ювентус бозӣ мекунад? Ҳатман фикри худро дар ин бора дар комментария нависед. Ба ҳамин видеои имрӯза тамом. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.